Ассалому алейкум, муҳоҷирони муҳтарам. Ина мо граница рафтем омадем, як манзара да омадем, вообще ҳаётумда дидаги нестем, фақат кинода медидем. Ина мардум ҳамаша як граница рафт омад. Ина аканали бобоҷон гирифтагӣ. Саломат рафтам омадем. Раҳмат шофёр. Печатуя зад 100%. Зада сох саломат омадем. Ягон камбуди нест. Камбуди нест, ҳамаш тинч. Нас. Чӣ рафти омад ака? Алейкум бародари азиз. Мена граница рафтам омадем. Ҳамаш 100% бемалол муроҷиат кардам. ҳазор раҳмат кунам. Лайки бобоге ин раҳа бин, ин ҷоя бин, ин хай ҳоли граница усмо. Одамо мошина бин, ки ҷой мерае. Вале ма ҳам та мерем. ин манзара бин. Кана мошинаи мо марҳамат хизмат даем. Ина мошинаи комфорт плюс минус ҳамаш да ҳамин ҷай. Кавоз камтар грязняй. ина мошин, ина раҳо. Бачаҳо ҳамаш мазза кардааст. Апашко ҳастан, хай нагирем гуфтам. Хизмат даем, биям мардум. Мо ҳам ассалому алайкум дӯстон азиз, худованд хайртон кунад. Қарор дорем дар метрои Волгоградский проспект дар ширкати ҳоҷиён, яъне ки пересечени граница Москва Қазоқистон. Хуб, ман ҳама вақт ҳами як бародарро реклама мекунам. Тамом. Ки ҳами рақам дорад 0500 ҳами хеле бо номердан дар хеле 56 дӯстон азиз. Ман дар ҳами ширкат ҷо омадем. Ба ягон ширкати граница ака бобоҷони машинкай фалон дар граница фаҳм кардам. Ман кор надорам бародаро. Ба ягон ширкат ҳамашу бародаран беҳтаринанд. Аммо ҳамин бобоҷон тӯли 2 сол 3 сол ба як кор карда. Дар ин байн як каса як бор чун видео кар додам. Тамом. Боям ба иҷозат ҳамин ҳоҷӣ дорам. Хуб дӯстон азиз, мошиношун ҳамчунин ҳастанд. Ё чанд мошин доранд, аммо мошино мераванд, ё мо як бор ҳамаша қатор монда наметонем. Хуб дӯстон азиз, ман қарор дорам қати ҳамроҳи ҳамин бародар чим дорам. Бипес. Ҳоҷиҷон пеш бер. Акай зошо? Зокир. Акай Зокирҷон. Ҳамин чхел аст. Чанд сини мебари? Кай мере, дар чанд рӯз мере? Мо бародаро эзенки пезенкиш намерем ҳозир. Ҳозира фақат ҳамин ширкати ҳоҷиён бурдай содай граница Челябинск. Хуб? ҳамунҷаро ҳозир гав мезанам, шарои чхелакаҷон гав занам. Баланд мардум салом. Ассалому алайкум. Рафта омада ҳастам, дуюм сутка буд, рафта омада ҳаста будем. Ина қариб як ҳафта шуд. Челябинскда бораи қай кеза бой мақсад ки мардум бачаҳо бисёр айда очина бисёр баъдай баравай 3 сутка 3 сутка вақт рафта ҳаста. Рафта омадан обши. Обши аз 3 сутка мемоне. Агар не дуюм сутка да рафта омада ҳаста будем, ҳозир очина бисёр ай. То 6 сентябр иншоалло худо хоҳад ҳам хеле мешавад. Очират бисёр мешавад. Баъди 6 сентябр иншоалло худо хоҳад. Бо коро ҳамин савол ба агар депортатсия набоша, запрет набоша. Астални ҳуҷҷатҳоиш ки просрочнян, яъне ки ҳуҷҷатҳое ки дар вақт чӣ накардиан, фаромӯш кардиан, ёса шумо соз карда метонед? Мақсад ки ин граница куҷо мо меравем хеле чизо намепурсад. Хеле мақсад фамес нест, хеле дигар савол ҷавоб хеле нест. Телефон кол например ё одаморо бурда маҳкам карда хеле риш дошт нашуд риш ягон грам проблема нест. Алҳамдулилла ягон чӣ намепурсад. Мақсад ки ҳамин границада аввал например 10 соата одамо даромада омадест. ҳозир як сутка дактор боша 1 сутка вақт точно ҳамин граница кушта рафтест. Мақсад ки вай чхел будем ҳамин одам бисёриш. Одам айсои бисёр бародаро азиз. Шояд ака дигар ҷоҳо 2 сутка 3 сутка маън мекунанд, риш мебиранд, яъне ки проверкаи ҳуҷҷатҳо сахт мекунанд, бачаҳоро маҳкам мекунанд. Ака парвардигор набинанд, ин коро нашаванд, дар ҳамин граница ҳамун ҷое ки мо ширкати ҳоҷиён бурда истодай, иншоалло итари гап хабар нест. Ман ҳозир видеоро бо охири видео мемонам ки бачаҳо чӣ хел рафтан омадан аз ҳисоби ширкати ҳоҷиён, аз канали бобоҷон ашудааст. Мебинед ҳамаша иншоалло бародаро ба дили пор ман ҳоҷиҷон ам сиёмка кунам. Ҳамчунин мошинодорони ака ҳоҷӣ, яъне ки як шофёр ино ҳастанд, бо чанд касига ҳам хеле шофёро ҳастанд. Роҳи шофёр ҳоҷиҷон шуморо барори кор бития. Худо хайратия. Ҳамчунин мошино ҳастанд дӯстон азиз, мошиношу алҳамдулилло шароитакошон тенҷа. Дигар чӣ бигӯм? Худам миём, сиёмка мекунам. Деҳқони оригинал, ина ҳуҷҷатошон, ина мошиношон, ина рақамош дар рӯи экран. Граница Қазоқистон. Ман сеҳаса ҳамин деҳқони сиёмка мекунам. Такшто паноҳту ба худо, саломат бошед бародаро. Чӣ мегӯянд? Метро Волгоградский проспект ҳар рӯза ай соати 2 раҳгӣ мекунанд. Ай ин тараф мегиранд, баъзеет ки ҳуҷҷат надорад, ай хонаотон мегиранд, ай он тараф ба хонаотон намебаранд. Ба ёро бифаҳмӣ ба кадом хотир ки бародари азиз, ёрам аюси ман мондаанд бефарҳанг. Худо нигаҳдор. Мӯи сар бурмад.
خدا نگهدار.